Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Варзигари тоҷик ҷангори вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов ба октагон бармегардад. Ӯ дар саҳифаи инстаграми худ як порчаи баромадҳои худро нашр карда навишт, ки ба наздикӣ хабари муҳориба мешавад иншааллоҳ. Хотиррасон мекунем, ки Муҳаммад Наимов охирон муҳорибаи худро моҳи декабри соли гузашта гузаронида буд ва акнун ба наздикӣ ӯ ба октагон боз бармегардад. Ҳамчунин бояд қайд кард, ки Муҳаммад Наимов дар ташкилоти UFC аллакай 7 муҳориба гузаронидааст, ки 5 маротиба пирӯз ва танҳо 2 маротиба мағлуб шудааст. Акнун ӯ барои 8-ум муҳорибаи худ дар ин ташкилот омода аст, ки мо ба ӯ омодагиҳои хуби беосеб ва муваффақият орзумандем. Тавсияи беҳтарин барои одамони хароб марҳамат Secret Energy аз ширкати Шифофармо, ки 100% табиӣ. Дар ин Secret Energy ҳама намуди донагиҳо, мавиз, зардолу, анҷир ва асали тавилдара ҷойшудагиаст. Касоне ки намедонанд, донагӣ аз ҳама чизи серкалориядор ва ин чиза шумо истеъмол мекунед барои вазнгирӣ ба шумо ёрдам мекунад, барое ки ҳамаи донагиҳо дар даруни ин ҳаст. барои заказ кардани Secret Energy ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёнаи UFC чемпион Ислам Махачев бо рекорди 28-1 зидди Довталаб Иен Гери бо рекорди 17-1 рӯзи 16 август дар турнири UFC 330. Пеш аз эълони ин муҳориба, Иен Гери дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин наворо нашр карда буд. Иен, Ислам гуфт, ки беҳтараш бо Моралес меҷангад, чунки ӯ ҷангори бебохт аст. Албатта бо Моралес ҷангидан мехоҳад, чунки Моралес ягон касро дар ин варзиш шикаст додагӣ нест. Ӯ гуфт, ки беҳтараш бо Камару Усман меҷангад. Камару Усман дар 10 муҳорибаи охир танҳо 2 ғалаба дорад. ӯ гуфт, ки беҳтараш бо Пратес меҷангад, бо шахсе ки ман шикаст додам. ӯ бо ҳама ҷангидан мехоҳад ба ғайр аз ман. ва акнун дӯстон, чӣ гуна ки мебинем UFC ба Иен Гери чунин имкониятро доданд. Акнун мо шуморо боз як муҳорибаи доғистонӣ зидди ирландӣ интизор аст. Ислам зидди Гери. Ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонад? Фикрҳои худро нависед. Мо бошем мегузарем ба дигар хабар. Чемпиони пешинаи UFC Шон Омели оиди муҳорибаи Ҷастин Гейҷи ва Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. Ҷастин чеҳраи Илия Топурияро шикаст. ӯ Илияро рӯҳан шикаст. ҳозир Илия дар беморхона қарор дорад ва эҳтимолан боз чанд муддати дигар дар беморхона мемонад. Ин яке аз беҳтарин ва илҳомбахштарин баромадҳое буд, ки ман дидаам. ӯ бузургтарин ҷангуварро шикаст дода тавонист. ман чанд маротиба гуфта будам, ки Илия Топурия бузургтарин ҷангувар дар ҳама замон аст. ман ӯро аз Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷон Ҷонс волотар мешуморидам ва ӯ ҳоло ҳам яке аз ҷангуварони бузург аст. Лекин акнун ӯ фазои худро ҳамчун ҷангори бебохт гум кард ва ин чиз ҳайратовар аст, гуфтааст Омели. Ана чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский боварӣ дорад, ки агар реванши онҳо баргузор гардад, пас дар реванш Илия Топурия ғалаба ба даст меорад. ман фикр мекунам, ки Топурия хатогиҳои худро ислоҳ карда муҳорибаи дуруст мегузаронад ва дар реванш ғолиб мешавад. агар ӯ чунин сахт нашитобад, аз дистансия бароҳат барои худ кор кунад ва корҳои доимии худро кунад, пас ӯ дар натиҷа лаҳзаи худро меёбад. фикр мекунам, ки сахт ғазабнок будани ӯ яке аз сабабҳои бохти ӯ шуд, гуфтааст Волк. ва дӯстон, дар ҳақиқат ягон кас боварӣ надошт, ки муҳориба чунин мегузарад. лекин бояд фаромӯш накунем, ки сабаб бисёр чиз шуда метавонад. дар якум раунд Топурия осеби чашм гирифт, вақте ки Гейҷи ба ӯ зарбаи сахти худро расонд ва шояд Топурия фаҳмид, ки бо чунин осеб то панҷум раунд ҷангидан душвор аст. аз ҳамин сабаб шитобид ва аз рӯи нақша кор накард. ё сабаб мушкилиҳои шахсияш шуда метавонист, ки ӯ чанд моҳ пеш бо ҳамсари худ ҷудо шуд ва ин чиз рӯҳан таъсир мерасонад. боз ӯ аз 1 сол зиёд ба октагон баромадагӣ набуд ва ин чиз дар тобоварӣ таъсир расонида метавонад. ҳамчунин фаромӯш намекунем, ки баъди муҳориба зидди Гейҷи ҳамаи рақибони Гейҷи бо чеҳраҳои пур аз хун октагонро тарк мекунанд. умуман дӯстон, бисёр чизҳо сабаб шуда метавонист. ба фикри худи шумо дӯстон, сабаби бохти Топурия дар чӣ буд? Фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.